Чашмои ҷодугарите зарди наймади габде бадрашки мабачия вол задам биё нигаке ҳаррӯз хати ҳаркасам ҳаррӯз да ҳарқи чокам қарки рашки ҷанка майли неки мара ба ҷока мумкин хид нишонти ибтира задам байни братом ту ҳақ дори ҷудоӣ да неки мара на парто мефаҳмам ичи надиди ба и парени алкашед ҳаррӯз да дилет раш буд ҳаррӯз чашмот ба ашк буд гӯши хона да набро чое рафти мара пурсатда мумкин аст хати дугона ҳамсинфаам фурсат рафтан ягон ҷо ҳар праздник барои ту мотам буд дидани яшки чашми ту барои малом кам буд идофтида гирята намегум ки золи ту гиря ки ҷонам гиря ба гиря дилта холӣ ки ай хандаи ман метум та гиряи тоқагит хубай номи ман нарафай дилат берам да дрони хун вай ман медонам гуноҳ ман номардона ошиқат кардам аввал да гапи шири нағзиди яқоратат кардам дониста ки меси нағзиди маҷбури дидам баром гиря кадести ғар кади ман сархам накардам ман напарсидам бахшиш какта запалошитат кардам рафт мият дигариш моҳ гузашт ҳафта гузашт такзад кади хабарам нашид баъди ти ягон таранги ту дига дабарам нашид не намешава бету и хулоса яъни қашон телефонаги зангаш за ақаллан як дақиқа ба ёд оварда корота ҳамнози нигоҳота баъди 151 тароза хандаота шабай фаромӯш нашаванда то саҳар бедорӣ сивдания балица да прогулка парки рудаки шаве ки шофёри под кафи мавод то бедфарид мавод ту хафода шамол муҳои ту дару мепарид ту медонӣ кадом фери тура надора ягон кас баъди гиряҳот ба як мачак дӯстам медорӣ бо ман занг задам барои бахшиш пурсӣ телефонашда неки хабари туи шомат зангиш наза шукадай